Assalomu alaykum, amajon. Navbat shuma salomatlikdan, xalqatdan tinchmi? Zohat moshingizni niyatashmi bugun? Yakta nagreta moshincha bilan amajon, jentracha amajon bilan. Никай можете дани салончик кошикаш инде чорчош кош инде амаҷон 1 грамм краскаш нест мебинед шумо диласта чор шоги ама фақат мишинед ҳай мутнед ама чӣ диседми ин қизиқаша гӯми амаҷон чентраба рули чентра задаги пробегашан нолне 15000 така каштига ама пробег 15000 та пробег пробегаш нол ку ҷа амаҷон ино ҳоҷаке маску барои нол нашогаш пушнога ҳай кадиги фақат пушноги ҳоҷакта фақат мошин рехтагим фурстон шумо не якта ҳайкаде инҷа бе ассалому алайкум устоз фатон назми ман мекам маълим касба кафамасман савдомон рaftuda устозам салом алейкум якта устозам салом алейкум ман мекам маълими накардем устози накардем мекам ман сантехникман ман медонам шумо сантехник ман вақти мактаб мехондагем ба шумо шогирди шудагем якта ин квартира чумо бинедин чӣ квартира ман мошин гуфти урусски когда дела много алдаб сотма бровга ин мошинчо мебинед мана мошинча мебинам мес дефлектор момиги рул пул чхол полик ҳама чиз кадаги балонои нав мошинча чотки якта дига айбаш аста чӣ хел айбаш аст ҳамин шумо барин соҳибаш неста мошинчо ҳамин мана каме какча гаштаги ҳамин ҳоҷакомо фақат ҳамин ҷанозо рафтондагӣ хондоре инакам ҳоҷака вашам ҳоҷака несми мошинака ҳоҷака о мошини ҳоҷака наход ки ҳам ту ҳоҷака ҳай накик мошин набошад да ҳоли ҳоҷака наход ки набошад якта ҳам ҳозир ман кас ёфта мекардам якта ҳам кас ҳоҷака накак ёфтате якта ҳам кас ҳозир як минут ҳозир меёбам ман ҳам кас меёбам алло ҳоҷака хондоре ҳоҷака Ты такой дерзкий, как пуля резкий. Да, это аргумент веский.